Салом дӯстон, аз кушода шудани равзанаи тобистонаи трансфери нав як ҳафта гузашт ки Челси аллаке аз аввалин трансферҳояш хабар дод. Трансфери нахусти ин тобистон аз ҷониби Челси гузариши Тосин Адарабиё мебошад. Дифогари номбурда ба сафи кабудҳо чун футболбози озод аз Фулхем пайваст ва шартномаи 4 сола имзо намуд. Биёед бо ин бозингар шинос мешавем ки Челси метавонад аз ҳисоби ӯ пурхват шавад ё бозам як трансфери ҳавоӣ аз сӯи соҳибмулки Дастаи Челси шуд. Лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Ду иштирокчии чемпионати дар пешистодаи Аврупо, Португалия ва Хорватия дар чорчуби марҳилаи ниҳоии омодагӣ ба ин мусобиқа имшаб бозии дӯстона анҷом медиҳанд. Тими мизбон боз фаворити бузурги бозии дар пешистода аст, аммо рақиби тими Португалия акнун Финландия нест ки чанд рӯз пеш шикаст хӯрда буд. Акнун тими пурқувваттар хоҳад буд. Хорватҳо дар соли 2024 то ҳол мағлуб нашуданд ва силсилаи пирӯзии Дастаи Далич аллакай 5 бозиро ташкил медиҳад. Оё португалиҳо онро шикаста тамошобинони шаҳри Оерасро шод карда метавонанд тамошои рақобатро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Трансфери навбатии Челси ҳам албатта аз рӯи ному нишон ба дастаи номдори Англия бозам муфҳамҳо ба назар мерасад, вале аз ҷониби дигар Челси ба харидорҳои сершумори бозингарон зиёд одат кардааст ва дигар нафарони шиносу ношиносро харидан мегирад. Барои маълумоти умумӣ бояд гуфт ки ин бозингари 26-солаи англис дар Манчестер таваллуд шуда аслан номаш Абдулносир Олуватосин Адарабиё мебошад. Ӯ аз соли 2020 инҷониб дар сафи Фулхем бозӣ намуда сар аз санаи 1 июли соли 2024 расман бозингари Челси мешавад. Ин дифогари марказӣ ки дар бозор 20 миллион евро нарх дорад ба сафи Челси чун агенти озод омад. Ин мавсим аслан дар сафи Фулхем дар Премер-лигаи Англия 20 бозӣ гузаронид ва 2 гол ҳам ба сама расонид. Дастааш Фулхем ҳам албатта на аз он дастаҳое гардид ки дигарбора ба чемпионшип рафт, балки бо ҷамбасти мавсим зинаи 16-умро ишғол кард. Хулас ки Челси ин навбат аз рӯзҳои аввал харидории ба қавли вазнӣ накарду нафари ношиносро бепул шомили тим кард. Мумкин бо рафтани Тиаго Силва ба нафақа бар ивази ӯ ин дифогари марказӣ омада бошад. Бо гуфтани хабарҳои навбатии футболӣ бе ёдоварӣ аз суханони Фабрицио Романо намешавад. Ин маврид журналисти маъруфи итолиёвӣ менависад ки Ройс метавонад ба он сӯи уқёнус роҳсипар шавад. Зеро ба гуфти Романо, Лос-Анҷелес Галакси оиди имзокунии шартнома бо Марко Ройс гуфтушунидҳо дорад. Бозингари номвари олмонӣ ҳамчунин пешниҳодҳо аз ҷониби тимҳои Арабистони Саудӣ дар даст дорад. Гарчанде мо дар бораи хатми маснади варзишӣ кардани Ройс зиёд навиштем, вале акнун боз маҷбур мешавем то гапҳоямонро дигар кунем. Аниқтараш Ройс мумкин хатми карьераи варзишӣ намекунад ва ба ягон чемпионати дигар меравад. Марко Ройс дар Олмон дигар аниқ намемонад ва Боруссия ҳам аллакай ӯро аз шаҳри Дормунд гусел кард. Ҳарчанд ӯ дар давоми 12 сол дар сафи занбурӯҳо 478 бозӣ гузаронид ва то охирин фурсатҳо ба ин даста содиқу вафодор монд, вале онҳо ҳатто шартномаи яксоларо ҳам аз ӯ боло донистанд. Баъди оне ки ин даста муҳаббаташро қадр накард, ӯ ҳам албатта ҳақ дорад дар дастаҳои дигар баромади хешро идома диҳад. Масалан гирифтани пули бештар дар замини саудиён ё ин ки рафтан ба истироҳат назди амрикоиён ҳаққи ҳалоли ӯст. Барои чемпионати берун аз Аврупо ӯ то ҳол барқарору устувор бозӣ карда метавонад. Аз ин рӯ кӣ медонад хабарҳо оиди рафтанаш ба дастаи Жиру мумкин дуруст ва наздик ба ҳақиқат бошанд. Як хабари дигари қобили диққат ба Гранди Парижион дахл дорад. Нашрияи Спорт Экспресс менависад ки дар забони Краснодар Сафонов Россияро тарк карда наметавонад. Ба гуфти ин нашрия, ин қазия метавонад монеаи гузаришаш ба ПСЖ бигардад. Чӣ тавре маълум аст, чанде пеш Фабрицио Романо оиди гузариши Матвей Сафонов ба ПСЖ ба ривази 20 миллион евро навишта буд. Тибқи хабарҳо баъди анҷоми бозии рафиқона зидди мунтахаби Беларусия, Матвей бояд ки баҳри гузаштан аз муоинаи тиббӣ ва имзокунии қарордоди корӣ ба пойтахти сафар кунад. Вале аллакай чӣ тавре гуфтем, қарзҳои алиментӣ дар ҳаҷми 60 миллион рубли русӣ сафари ӯро берун аз Россия зери хатар қарор доданд.
чӣ тавре мегӯянд ин қарзҳо ҳатто метавонанд гузариши дарвозабони русро ба ПСЖ зери хатар гузарад. матфей аслан аз ҷониби парижиён чун дарвозабони эҳтиётии даста баъди рафтани Кейлер Навас харидорӣ мешавад, вале пештар хабаре баромад ки роҳбарияти даста ба дарвозабонони хеш эълон намудааст ки миёни онҳо нафари асосӣ ва эҳтиётӣ нахоҳад буд. ин қарор албатта ки барои дарвозабони асосии тим Ҷанлуиҷи Донарума писанд наомадааст, вале то оғози мавсими ҳанӯз вақт зиёд аст. Нахуст Матфей Сафонов бояд ки қарзои алиментиро ба пуррагӣ супорад ва ба самти дастаи бузурги Париж роҳсипар шавад. бар қасди душмании Мухлисони Барса, легендаи ин тим Лео Месси Реал Мадридро қавитарин дастаи дунё номид. Месси расман изҳор намуд ки Реал айни ҳол беҳтарин дастаи футболӣ мебошад. Дорондаи 8 тӯби тиллоӣ ҳамчунин қайд кард ки агар аз рӯи сифат ба бозӣ баҳо диҳем, беҳтарин дастаи ҳозира Сити мебошад. Месси ҳам ҳарчанд замони солиёни зиёди баромадаш дар Барса душмани асосии мадридиён буд ва ҳар вақт ин дастаро пешпо медод, ахиран иқрор омада тавонист ки Реал воқеан ҳам аз ҳама зур аст. Месси албатта баъди рафтанаш назди равоншинос ба ҳақиқатгӯиҳо сар кард ва якумин иқрораш ҳам гарени будани Реал аст. Чунин изороти бузурги Месси ҳам албатта баъди қаҳрамонии 15-уми Реал дар Лигаи Чемпионҳо ба миён омад. Реал воқеан ҳам зур аст ва зурро зур мегӯянд. бузургтарин футболбози сайёра ва нафари легенда барои худи Барса агар чунин тавр иқрор шуда бошад, пас мухлисони қатории Барса ҳам бояд аз осмони буҳронии дигар ба замин фароянд. Вале дар баробари иқрори рӯйростии Месси оиди зур будани Реал, Лео Месси як изороти дигари боадолатона ҳам кард. Месси гуфт ки аз рӯи сифати бозӣ Сити беҳтарин аст. Инҷо Месси бозам дурусту дақиқ гуфт, зеро сатҳи бозие ки бачаҳои Пеп нишон медиҳанд воқеан ҳам бозии мардаки аст. бозии Ман-Сити намоиши маҳорати ҷасуронаву ҳуҷумкор ва зебову пурфишорест ки на ҳар даста тоби муборизаи зидди онро дорад. Масалан худи ин мавсим шаҳриён Реали бузургро маҷбур карданд то 11 нафара дар назди дарвоза деворбандӣ кунад. ин ҳам далел аз он гуфтаҳои Месси мебошад. беҳтарин аз рӯи зебогиву сифати бозии Ман-Сити буда аз рӯи натиҷаю мақом бошад, тими шона ҳатто худи пайкараи Барсаро ба ҳақиқатгӯӣ водор кардааст. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.